На, ин домуло шумо ин ман чӣ мегӯям? Ин ҷаноб волӣ муҳтарам шумо раҳмон чӣ ҳуқуқ доред? Марҳамат, марҳамат. Ин ози шумо, ози гӯши мара, ози шумо аз рӯи қонун нотоғри фиристодед. Ин корхона, ин масъала, масъалаи дин ҳаст. Ҳукумат ба раиси кумитаи оид ба дин, унҷода раиси ноҳия вай иҷозат метиҳад, ҳамон масҷид мекушон ҷоба. Шумо ҳар як шумо ҳаққатон нест. Раз ҳамин гуфтед 500 кас як ҷоба, раз 500 кас бошад агар, ҳар як маҳалла ба масҷид намекунанд. Ҳар як маҳалла бояд мактаб кунанд. Масҷид не. Домуло ин чи нест, касб нест. Барои ман гуфтем ки ман қади ҳозир шумо ҳамин қонунвайронӣ чӣ кардед? Ҳозир ягон кас наброед. Гӯш кунед, ҷо дорад? Ҷо дорад. Ман шумо худи шӯхӣ намекунам. Ман официально аз номи ҳамин чи шумо гуфтед. Ман бояд бошам сардори бахши ҳизби тартибот ҷамъиятӣ. Мо тоҷикем. Не, оли шумо қати суҳбат мекунем, отдел мерем, унҷо начальник милиция қати шумо суҳбат мекунад. Мана марҳамат, саволтон бошад, марҳамат. Не ки шумо ҳозир намояндаи ҳукумат даъват мерад. Нисбати шумо ҳозир дар асоси ин қонун мо чора мебинем. Ҳаст салафия ҳозир, ана салафияҳо инам хел намоз мекунанд. Ҳозир буромад, ман домуло ой мардак, ман ҳозир худам дидам ки анам чи то анам хел чист салафия? Чиста салафияҳо? Не, худи хел нест. Дунё нест. Ҳар як одам рас ҳамин ҷода шумо инҷо ке калон калон ки имом ки имом чӣ медонад имом шадида? Боз гӯш кунед. Чӣ кадом медонад? Мара гӯш кунед. Гӯш кунед, ман масалан ҳозир данотонро мегирам. Ҳаматонро полиса ту ҷел мегирам. Боз ҳаматон данотонро мегирам. Данотонро мегирам, ҳаматон полиса метиҳам. Мебиётон ҷоба, инам ҷоба, мешинем, манам материалро суд баро мегирам. Ин компетенция милиция нест, компетенция суд.